салом алейкум бародаро азиз. ҳозир чуноне ки гуфтем билет фурӯхта аздем. Билет 1000 барои табобати бепул аллакай больница шуда аздем. Больница не клиника шуда аздем. Касоне ки мақсад 1000 мепартанд табобатш бепул мешавад. Барои паста яъне билет 1000 5000 билет дорем. Карта бо номи Берӯз Гадоев мебурад. Роя дастгирӣ кунем билет 1000 илтимос дастгирӣ кунем билетро харидор кунем подписатсия на канал. Оянда табобатоту бепул мешавад. Инamo больницадаги касал овардагим. Касала мебарем пеши профессор нишон медиҳем иншоаллоҳ. Касале ки женская. Баром қарор дастгирӣ кунем бародаро. Ина бародаро больница. Касоне ки мақсад дастгирӣ мекунен иншоаллоҳ ки ман дастгиритон мекунам. Ҳозир бемор монам пеши профессор бурда истем. Профессор ки оиди ба занако гинеколог бо химиотерапевта но онколог. Барои дастгирӣ кунеда мақсад бо мо шуморо дастгирӣ кунем. Больницаи Калон. Больницаи Калон. Не больница бародаро. Бародарои азиз, ина ҳозир мо дар больница қарор дорем. Худода саре дар приёми врач омадем. 4000 4150 рубл спордем барои приём қабулӣ. Ин мақсад касалемона бина. Илтимос дастгирӣ мекунем. 10000 мепартем. Билет 5000 ма клиникаро кушем. Иншоаллоҳ ки бо ман дастгирии худо хуб мерасонам. Табобатоту бепуле бародаро. Ина нигоҳ кунем. Мо дар чӣ қарор дорем? Шояд ки моро оценивать накунед, вале дар ҳақиқат ин кори реалӣ ҳастад. Вақте 10000 мепартем иншоаллоҳ ки табобатоту бепул мешаванд. Ман барои шумо гуфтаздам, барои шумо кора осон кардаздам ки сол шумо дигар ҷо наравед. Таҷикистон ҳам масалан касал равон мекунанд, азиҷарам касал бисёр аст. То ман бепул дастгиритон кунам. Вақте шумо рӯз мешавад пул надоред. Ино раҳмтона намехӯранд. Ина бовар кунед.